салом алейкум ба кули мухлисон ва ба кули подписчикон. Инак мебинем мо хатми бародарон инҷа сарҷам шидем. Мақсад баъдаи чӣ? Баъдаи сиёмкаи треки мақсад клипи ман мерам хосгорӣ ки қайдем аста AKA1 Sound сабт шидагия сиёмкаи клип калесимча инҷа фақат бо дастгирии мақсад Суро бародар мақсад оператор мо ва ин душанбе студия душанбе рек мақсад дастгирӣ кардаган ҳамин клипа мақсад навор гирифтем ва шахсоне ки мақсад дар ғарибӣ ҳастанд шумо вақте тамошо мекунед сиёмкаи клипи моро ва эҳсос дар дилтон медорад мақсад ватани зебои моро мақсад ватани озоди моро мақсад мебинед чӣ хел навигариё чӣ хел мақсад пешравиё шудагия чӣ хел обод шудагия ватанмо ва ҳамаи хизматҳое ки мо кардагем ба хотири шумо ба хотири рӯҳболидагии шумо ба хотири хирсандии одамое ҳастанд ки мақсад дар ғарибӣ ва дар дигар ҷои дур ҳастанд. Шумо фақат лайкаву мақсад дастгирида фаромӯш накунед. Боқимонда саломат бошед. Навигариё ай пеша Райн 104 ҳама саломат бошед. Салом. Наши. Мама сегодня, мама, шефа. Это вчера сидел. Я люблю. بخون همجا بیو حسن همجا هم خبیدگی نشه خیلی بچه کمپوس سازی خوبی تنجی کورسوس یا جو سروش نرفتن کامرای شیت نه دیگه داره راو استایتا فرد استایتا چه عايش كده بل چام عايش كده جمعه عايش که کجا میریم هک بگم بگو عايش کی زادی نمیشه بهت ای رما خودم ورم سوستر ای باشین در درش پرشین балан чиҳой бихонем намераса охи шиланиш калатаги мекунад бегамем бро بیایم یا برگه توجه را برای بسه охи мераванем бача бахдузиятия шае се чи қайдушинеми аки батра бахдова не батра порше чей денад пад я синдриш кону мекунад хар бар мехра کی گفت eu moshina raxtoy divasalami raxtoy divasalami raxtoy divasalami raxtoy divasalami ای بچه رنگ رو رنگ سفر بیو اگر نمیشه اونم کار داره جو کنی کرا ازبال کردگی نگه خلاص رو میکشم ببینید سریال دستیه بچه ها Ya que te falo, nossa, tá muito bom querido. Tá direto. Cerca, Deu uma saúde. cerca. Ei, cara. Abre os olhos, tá ouvindo? Olhando meu baixo. Agar beira na brobu. بیا بریم آخی Olha essa saúde. Cool.